ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз 1 июни соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардруи азиз бо диққат мара гӯш кинед ки ман чӣ хеле мошинҳоро гап мезанам. Toyota Camry 4 астай, Toyota Vitz, Mercedes Zaychik, Suzuki Swift, Motorola сечарха, Opel Hatchback, Mercedes простой, Daewoo Tico ва бардруи азиз ҷои корам реклама мекунем. Фақат видео имрӯзаро то охириша тамошо кунем. Барои пешравӣ мо як дона лайки бепла биҷиқен ва чӣ мошине ки дар кора комментария дар нависем. Бардруи азиз мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем ва дар видеои пешина чӣ мошине ки гуфта будем бардруи азиз мо арзонтар ёфтем, ҳозир рекламаш мекунем. Фақат шумо лайк биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. бардруи азиз, шумо қарор доред дар канали Саудо ТВ официал, яъне ки Саудо ТВ оригиналш да. бардруи азиз, мошине десен ана Toyota Camry 4 соли баромадаш 2012, сӯзишвориш бензин гибрид. бардруи азиз, объем мотораш 2.5, коробкаш автомат. ҳолатш хуби баде, ҳуҷҷат тонировка дорад, дискҳои фасон задагӣ, кондитсионер печкаш кор мекунад, чухолҳои нав задагӣ. бардруи азиз, агар дар бораи мошина из шамис шав то соҳар ама таъриф кунам меарза охӣ. бардруи азиз, мошин куклаи вагони, ҳамаи чӣ тонировкаи сӯси қоидавӣ. мошин қарор доштаи дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 170 000 сомонӣ. номерои телефони яка ҳастаи, дар ин рақамҳо ватсапам дора. занг бизанен, Toyota Camry 4 бихарен. бовар ки мошин ҷонайда. агар форад ки бензин кам заправка кунӣ, ё электромобил бигӣ, ё анаи мошина бигӣ. бардруи азиз, ин мошина мегирӣ, мақсад бензин кам мерезида, кам мехӯра. охи қариб рагами Tico мехӯра. бардруи азиз, Toyota Vitz будай. Toyota Vitz номша даётон бигирен. Toyota Vitz соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекарда. объем мотораш 1.5 литр, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 та балони 80%, старт-стоп, чип доштай, дари пеш отпечатки. расходаш бардруи азиз ами 100 километрда 4-5 литр ана бензин мехӯрда мега. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 59 000 сомонӣ. номеро яка кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсапам дорад. дӯстони азиз, занг бизанен, мошини камразхода бихарен. бовар кунед, мошинча камразходи зурайда. касе ки мисолам хеле мошин дошта буд, медонад ки чӣ хеле мошино. бензин гази евро 4 ам дошта. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, солиш 2010. бардруи азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. як мошини дига, мошини раисӣ айда. бовар ки ак раис бошӣ, мошина бигирӣ, катагӣ кунӣ бигардида, пеши иш бирай, пеши уш бирай. мошин ҷона. бардруи азиз, лӯбои ами баландиву пастиву чиқриву ами Mercedes айда. охи хитон фаҳмем ки Mercedes чӣ хеле ай. бовар кунед, мошинча зурай. хоб маълумот ча гап мезанам. Mercedes Zaychik солаш 1998, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. объем мотораш ди объем ниай, коробкаш механика. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. 1-9 моҳи дига тонировка дора. балонош нав панавай, хадавои штенҷаи кондитсионер печка дора. бардруи азиз, нархи мошин 50 000 сомон. мошин дар шаҳри Бохтар будай, 50 000 сомон. агар ягон кас бихарад, доставкашам мекунем мега. шери нар мефорад кам хеле мошинои арзон тамошо кунам, не ки подписатсия намекунед. бардруи азиз, ами подписатсия кунед. ма ке ки мисолан видеои мошиноро партам, шумо да мерава. ке ки ма видео партофтам, шумо да мерава. барои ҳамун як дона лайки бепла биҷиқем барои меҳнатҳои мо. касе дар канали мо меҳмонем, бардруи азиз, подписатсия кунед. ягон рӯз ҳамин канал ягон мошини арзон мехаренда.
инаи рақамҳои ма ягон кас реклама дошта бошен дар WhatsApp роӣ кунен. Баъд я реклама бо мошинҳои бепул да мегзарем шерӯи нар. ассалому алайкум бонувон ва духтарони зебо. ман шуморо кор дар компания Faberlic даъват мекунам. кори мо онлайн аст тавассути телефон. ҳам дар тоҷикистон, ҳам дар Москва, ҳам дар Узбекистон, ҳам дар Қирғизистон, дар тамоми ҷаҳон кор кардан мумкин. худи ман дар муддати 1.5 сол соҳиби званияи старши директорӣ шудам ва айни ҳол соҳиби офиси худа ҳастам. худо ба шукр. шумо низ метавонед ки ин корро бо пуррагӣ аз худ кунед ва метавонед ки бемалол дар рақамҳои рӯи экран нависед. ман ки то ҷое ки худамон медонам ба шумо низ меомӯзонам. кори мо, зарплатаҳои мо аз 20 сомон то 5000 сомон аст. шумо метавонед ки аз ин ҳам зиёд кор кунед то ҷое ки аз дасту омадагӣ метавонед кор кунед. ин кор ягон ҷои банкрот или ягон чи гуфтани гап нест. онҳое ки ин гапро мегӯянд онҳо ба худ боварӣ надоранд, барои ҳамон ин гуна гапҳоро мегӯянд. шумо метавонед ки бо рақамҳои рӯи экран буда нависен дар WhatsApp, илтимос занг назанен, нависен. мо ҳама нозикҳои пухткорро ба шумо меомӯзем. ман шуморо интизор дар командаи худ. ин канали мо сохта шудаги фақат барои мошинҳои арзон. дӯстони азиз, мошини десен Suzuki Swift будаи соли баромадаш 2008. сӯзишвориш бензин, моториш 1.3, коробкаш автомат. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, баллонош 80%. хадавоиш бардои азиз нами нав кардагиянд. хай мошинчара десен чи хел мошини фасон, кам расход, 1.3 мотор, коробкаш бо автомат даям дрин шаҳрда гарини зурайда. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 60,000 сомон. касе харидори аниқ бошен бардои азиз, номерои телефонашда занг бизанед. 60,000 сомон хай мисол мега бо ягон чи арзон мекуна. фақат биген ки номероро ай канали Саудо ТВ гирифтам ва че ачкидор биген худаш мефаҳма уже. шери нар сум надорӣ ки мошин бихарӣ, чӣ гап не? ман барои тра як мотороли гизалара реклама мекунам. хай бардори азизи моторола мегирӣ, бо сумшид, бо сума уста ҷамъ мекунӣ. мақсад ин бозор мозородаи барои борбарӣ гарини мақсад чизи хубайда. мисол ина клиент фарёд мекуна, мега акаи бора бигӣ, мисоли ҷабару ҷабар бора мебарӣ, сума мегирӣ, мақсад як тарзи корайда кора пеш мебарӣ. дӯстони азиз, мотороли фурӯшӣ солаш 2016 ба қувваи аккумулятор мегарда. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам ба қувваи аккумулятор мегаштай, газ, тормоз, рӯшник дора, баллонош 80%, фари пеш дорад. дӯстони азиз, барои шав ягон ҷо гаштан варид шикастагӣ надоштай. дӯстони азиз, моторол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархиш 14,000 сомонӣ гуфта бугӯ. мақсад 14,000 сомон мегава бо арзон мекуна. охи номерои телефони ака ҳастай, занг бизанен, ана маълумоти бештар, маълумоти пирара бигирен. чизи хуб айне ки ҳар рӯз пул меоя ира бигирӣ. дар видеои пешная бародар нависта буд ки ягон опели хечибеки арзон бумон. бардори азиз, ина гӯш кунен, бо диққат даки гӯш кунен Саудо ТВ-ра. дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузофи хечибек, солаш 1992, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, объём моториш 1.4, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки срочно мошини фурӯшӣ муомила доштай. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда. нархи мошин 17,500 сомонӣ. 17,500 сомон бо муомила мешавад. фақат харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, ина занг бизанен. 17,500 сомон бо арзон мекунад. видеои пешнаро комментариёша хондам, ядудша бисёри бардор гуфтанд ки ягон мерседесҳои арзон бумон, мақсад прастҳои арзон. бардори азиз, ина гӯш кунед. мерседес S-класс, солаш 1994, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, моториш 1.8 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, аккумуляториш навай, 4 та баллони нав задагӣ. мошина барои хидмона тайёр кардагӣ гуфтагие бардори азиз. мақсад тайёр кардагиам барои хишона хеле камтар сумшон дар кора барои ҳам фурӯхти сай.
мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. Нархи мошин 32500 сомон. занг бизанед, маслиҳат кунед. агар тамошо кардеса бошем мегӯем ки о ака тамошо кардесам. дӯстони азиз, чӣ хеле мошинтон дар кора? комментари ҳамин видеода бинависен. ё дар кор набоша бинависен ки беҳтарин видео ягон чи дастгирӣ кунед. хулоса дӯстони азиз, Daewoo Tico соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин, мотораш 0.8 литр гуфтагия, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора. ҳуҷҷат надоштаи. дӯстони азиз, хеле масалан мисол бигирӣ бо як ҳуҷҷатш мекардаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом. нархиш 6000 сомонӣ. 6000 сомон. номерои телефонаш номерои тоҷикистона. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақттар боша, занг бизанед. бардорои азиз, як бор дига даётон биёрам ки шумо канали Саудо ТВ-ро тамошо кардесен. дар ин канал фақат мошинҳои фурӯшӣ мешавад. агар фуратон ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар поиски YouTube Саудо ТЖ бизанед. бардорои азиз, дару каналам ма худам баромад мекунам. баромадаи ма бардорои азиз зури бадайне ки Саудо ТЖ, яъне канале ки тамошо кардесен Саудо ТВ. дар ин канал мисол мошин мепартоем ва дар канали Саудо ТЖ мумкин дар комментари ози мисол силкаш абмонам канали хонаҳои фурӯшира бидроен тамошо кунен, ана лайк биҷихем. бардорои азиз, ай шумо ягон чи намера, фақат дастгири шумо пешрави мо. я дона лайк, касе меҳмон бошен дар ҳамин канал подписатсия кунен. ай ҳамин канал ягон рӯз ана мошинҳои арзон иншоалло ки мехарен. ва ҳамаш майл. бардорои азиз, инаи рақамҳои ма ягон кас замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, метавонен ки дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp рой кунен. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем.